ассалому алайкум, дӯстони меҳрубон, модарҷоно, апаҷоно, хоҳарҷоно, хуш омадем ба Касаба канали ман. Дар ин ҷо ман тарзи як намуд торти творожни осонакро пешкаши шумо мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. инҷода заварнои крем тайёр мекунем. Шир, дудона зардии тухм, шакар, орд, сода лозим аст. инҷода ба орди меандохтагии мо вобаста ба шир аст. Агар 1 литр шир бошад 7 қошуқ орд меандозем. вақте ки ним литр шир бошад 3,5-4 қошуқ андозем, бас аст. креми тайёр карда истодаи мо агар 1 маротиба ё 2 маротиба ҷӯшид, аллакай мефаҳмем ки креми мо тайёр аст. маҳсулоти мо барои торт 5 дона тухм, 200 грамм творог, 1 пиёла сливочное масло, 1 пиёла шакар, разрыхлитель 1 пачка, 500-550 грамм он. ин сафеди тухмое ки дар коса ҳастай, и барои заварнои крем зардиша гирифта будум, сафедиш барои торт истифода бурда мешавад. тухморо ки шикаста шидем, камакак намак меандозем, лад мезанем. баъди вай ба шакар чизои лозимаи ҳамаша меандозем, хушрӯ карда лад мезанем.
خمیری تورتا کمتر سخت‌تر میشوریم و 4 تا زولача میکنیم. با 4 تا زولا را خشک کرده تونه کرده میپزیم میگیریم. بعد از تنو کردن در دخوفکا میمونیم. در درجه 200 گرادوس میپزیم. برای کремуш буша як дона маскаи шедра элитаро кати заварнои крем лад мезанем. креми заварное ки мо тайёр кардем як қошуқи илова мекунем. барои чӣ сразу мақсад ҳамаша намеандозем. вақте ки як қошуқи андохтем ҳам свети кремон сафед мебиёд, ҳам хушрӯ пена мекунад. بعد 200 грамм сгущени молокоро меандозем дар кремон, якҷоя мекунем. пропиткаи қабати торта сгущени молоко кати оби дӯшидагӣ мекунем. иҷа баъд як қабаташ варении малинагӣ кардам кати крем якҷоя.
торта ки крем карда шудаем болоша бо кокосу крашат мекунем. давоми видеомда камтарак ай дарахтҳои хонаам навор кардагим тамошо кунед. меваҳош кати як хоҳарак хоҳиш кардае ки наворатонда кӯдакотон намонед. хоҳарҷон бачаҳои ман синфи 10 мехонанд, синфи 6 мехонанд. духтарчам ҳаст яде тассурота кӯш ҳастай мондагиён бинед.